Салом дӯстони азиз, ин канали Курбонов ТВ, подписаться кунед дар канал, лайкро фаромӯш накунед. Ман имрӯз барои шумо як видеоро омода сохтам, ки тавассути обичный, яъне ба таври оддӣ чӣ тавр гирён кардани чаро нишон медиҳам. Агар ки шумо тайёр бошед, марҳамат сар кардем. Тамошои боғ фароғатро хоҳона. Курбонов ТВ бо шумо.